ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз 17 август соат 12:15 ба вақти Тоҷикистон. ай ҳаматон хоҳиш метинем дӯстони азиз, лайк ва подписатсаро фаромӯш накунед. ҳатман лайк подписатса кунед. ва курси имрӯзаи мо доллар 10 аз 10 25,000 рубл 163 сомону 50 дирҳам. евро бошад 10 аз 10 41. бонки миллии Тоҷикистон ва бонки Азхата бошад доллар 10 аз 10 25,000 рубл 165, евро 10.45. ба Алифбонк дар ҳама бонкҳо бародарони азиз курс якхел аст ва боварӣ дорам ки ҳамаи шумо дар канали мо обуна мешавед.